ноҳияи Нуробод воқеъ дар минтақаи кӯҳистонии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо табиати дилфиреб, манзараҳои нотакрор ва таърихи кӯҳан ҳамчун як гӯшаи ҷолиб барои рушди соҳаи сайёҳӣ шинохта шудааст. дарёи Вахш, ки яке аз манбаъҳои асосии обӣ ва энергетикии кишвар мебошад, аз ноҳияи Нуробод ибтидо мегирад. дарёи Хингоб ва Сурхоб, ки аз баландкӯҳҳои сарҳадии минтақаҳои кӯҳӣ сарчашма мегиранд, дар ноҳияи Нуробод ба ҳам мепайванданд ва дарёи Вахшро ташкил медиҳанд, ки нуқтаи ҳамҷояшавии дарёҳо манзараи ҷолибро барои сайру гашт ва тамошо офаридааст. дуруд мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. нашри навбатӣ барномаи таҳлилии диёрро тавре ки шумо аллакай пай бурдед аз ноҳияи Нуробод, ки яке аз ноҳияҳои тобеи марказ мебошад, пешниҳоди шумо менамоем. дар ин барнома мо аз вазъи инфраструктури хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ ва дигар маконҳои сайёҳатбоби ин ноҳия дидан хоҳем кард. аз шаҳри Душанбе то ба инҷо наздики 155 километр роҳро тай кардем ва акнун роҳ пеш мегирем ба маркази ноҳияи Нуробод, шаҳраки Дарбанд. моро ҳамроҳ бошед. меравем. шаҳраки Дарбанд аз моҳи октябри соли 2009 ҳамчун маркази нави ноҳияи Нуробод ифтитоҳ ёфтааст. то ин вақт маркази ноҳияи Нуробод имрӯза деҳаи Меҳробод ба ҳисоб мерафт. ҳоло вобаста ба оне ки қисме аз минтақаҳои ноҳия дар ҳоли зериобмонии сарбанди нерӯгоҳи барқии оби Роғун қарор доранд, раванди муҳоҷирати дохилӣ дар ноҳия бо маром идома дорад. бо гузашти 15 соли маркази ноҳия қарор гирифтани шаҳраки Дарбанд, ин минтақа хеле ободу зебо гардида, ҳоло дорои қариб тамоми инфраструктури зарурӣ барои рушди минбаъда мебошад. шаҳраки навбунёдро имрӯз роҳҳои тахту ҳамвор, боғи фарҳанги фароғатӣ, муҷассамаи Исмоили Сомонӣ, парчами давлатӣ, варзишгоҳу майдончаҳои бозии кӯдакона, бинову иншоотҳои таъиноти гуногун, бозору марказҳои савдо, лавҳаю овезаҳо, дарахтони сарсабз ва кӯчаҳои сабзкоришуда оро медиҳанд. дар маркази боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳия ошхонаи замонавӣ бунёд гардидааст, ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанаш чанд нафар аз сокинон бо ҷои кори доимӣ фаро гирифта шуда, ба макони беҳтарини ошноии меҳмонон бо таомҳои миллӣ ва маҳаллӣ табдил меёбад. боғи фарҳанги фароғатии ноҳия яке аз маконҳои бароҳат барои истироҳати сокинон ва меҳмонон маҳсуб мешавад. ин боғ бо масоҳати 12.6 гектар дорои майдончаҳо барои кӯдакон, амфитеатр бо 250 ҷойи нишаст ва гулгаштҳои рангоранг мебошад. дар маркази ноҳия варзишгоҳи замонавӣ бо 5000 ҷойи нишаст ва майдончаҳои варзишӣ барои сокинон ва варзишгарон бунёд карда шуданд. ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Нуробод сохтмони 257 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба ҳол аз ин миқдор 161 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. яке аз биноҳое ки ба наздикии мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ин беморхона ва таваллудхонаи ноҳиявӣ мебошад. ҳамзамон дар маркази ноҳия сохтмони чандин иншоотҳои дигари ҷашнӣ бо маром идома доранд, ки бо ба истифода додани онҳо маркази ноҳия боз ҳам зеботару ободтар мегардад. ноҳияи Нуробод яке аз ноҳияҳои навбунёд дар ҳамин давраи истиқлолият пешрафта. шуғли асосии мардум инҳо мебошанд: мисол чорупарварӣ, кишоварзӣ, ғалладона, картошка, корхонаҳои саноатӣ ҳам доранд. ҳозир маркази ноҳияи Нурободи нав хонаҳои навбунёди ҳозиразамона бунёд шуда истодааст. ҳамчунин дигар иншоотҳои бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда истодааст ва дар ноҳияи мо манзараҳои сайёҳӣ бисёранд, ҳамчун кӯлҳо,
шараҳои баланд, табиатан табиати кӯҳистон ҳамаш тамошобоб аст барои сайёҳон. Дарбанд қалъаи кӯҳна зиёда аз 3000 сол дорад. ба наздикӣ роҳи оби гарм Нуробод кушода мешавад. рӯзҳои ба шумор мондааст. баъди кушоданаш рафту омади ноҳияҳои 5 ноҳияи ҳамин минтақаи Рашт рафту омадаш ба маркази ҷумҳурии Душанбе беҳад сабук ва осон мешавад. ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ ва татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 имрӯзҳо дар маркази ноҳия як зумра иншоотҳои хизматрасонии соҳа ба монанди ошхонаю марказҳои савдо ва дилхушӣ фаъолият доранд, вале фаъолият надоштани ягона меҳмонхонаи ноҳиявӣ моро ба тааҷҷуб овард. воқеан ҳам вуҷуд надоштани чойхонаю тарабхона ва меҳмонхона ки заминаҳои асосии рушди соҳа ба ҳисоб мераванд дар маркази ноҳияи дорои имкониятҳои зиёди сайёҳӣ, экологӣ, кӯҳнавардӣ, аспсаворӣ, рафтинг ва ғайра дошта боиси нигаронии ҷиддист. дар воқеъ чанде аз маконҳои сайёҳатбоби Тоҷикистон маҳз дар ноҳияи Нуробод қарор гирифтанд. ба монанди чашмаи Воғлан, дашти Гургон, кӯҳи Шаҳу Арӯс, қуллаи Истон, Ховаркул, мавзеи сари Марғзор, чилахонаю шаршараи деҳаи Лангар ва боз даҳҳои дигар. ин ҳам дар ҳолест ки шаҳри бостонии Дарбанд бо таърихи зиёда аз 3000 солаи худ яке аз маконҳои муҳими тиҷорату фарҳангӣ ва яке аз истгоҳҳои асосии роҳи бузурги Абрешим дар гузашта буд. Дарбанд, қалъаҳои Амлок, Ҷамҳур ва дигар ёдгориҳои қадима ба Нуробод ҷолибияти махсуси сайёҳати таърихӣ мебахшанд, вале то ҳанӯз мавриди коҳишҳои бостоншиносон қарор нагирифтани ин мероси гаронбаҳои таърих ки зери хок нуҳуфтааст боиси нигаронии дучанд аст. маъмулан меҳмонону сайёҳон ба ин ё он минтақа рафтан замон назаре аз осорхона мекунанд то бо таъриху фарҳанги минтақа ошно шаванд. моро барои аз осорхонаи ноҳиявӣ дидан кардан зарур омад аз шаҳраки Дарбанд наздики 20 километр роҳро тай карда ба собиқ маркази ноҳия имрӯза деҳаи Меҳробод равем. осорхона дар бинои кӯҳнаи фарҳанги ноҳия қарор дошта аз сабаби дар минтақаи зериобмонӣ будани ҷамоати деҳоти Меҳробод бояд баъди сохта шудани бинои нав ба шаҳраки Дарбанд кӯчад. дар осорхонаи мазкур ҳола 285 номгӯи ёдгориҳои таърихии аз ҳудуди ноҳия ёфташуда ба маърази тамошо гузошта шудааст ки аз таърихи бой ва ҳунару анъанаҳои мардуми ин минтақаи кӯҳистон шаҳодат медиҳанд. гарчанде бино ба вай ҷавобгӯам набошад, бинобар кӯчондани ноҳия ба шаҳраки Дарбанд. дар шаҳраки Дарбанд бинои нави осорхона бунёд ёфта истодааст. ҳамаи нигораҳоро ба онҷо мекӯчонем. барзани 285 нигорае ки дар осорхона мавҷуд аст, 700-800 номгӯ нигораи дигар аз тарафи шаҳрвандони ноҳия тӯҳфа гардидааст. ҷамъоварӣ кардем, мо ҳозир маҳфуз ҳастанд дар шаҳраки Дарбанд. бо кушодашавии бинои нави осорхона дар қасри фарҳанги шаҳраки Дарбанд ният дорем ин нигораҳоро ба ӯ нигораҳои ҷамъ карда якҷо карда осорхонаи нави ноҳияро ба ин нигораҳо хати ташкил диҳем. омодарафти сайёҳони хориҷӣ солҳои пеш кам буд. ин сол аз ҳисоби сайёҳон ва кормандони бонки ҷаҳонӣ аз осорхонаи мо дидан карданд. ба ғайр аз нигораҳои дар осорхона мавҷуд буда 28 ёдгориҳои таърихӣ дар ноҳия мавҷуд аст. аз ҷумла ёдгории таърихии қалъаи Дарбанд, қалъаи Имлоқ, баъд ёдгории таърихии қалъаи Ҷамҳур,
من فکر میکنم که اگر همین یادگاری‌های تاریخی که در ناحیه موجود هستند مورد تحقیق قرار بگیرند، شاید با یادگاری‌ها و من همین نگارهایی که از نیاگان ما میراث موندن افزون شوند. تحقیق شدن من همین یادگاری‌های تاریخی در ناحیه بوده، من باوری دارم باز هم تاریخ ناحیه به مردم کشور و به سیاحان خارجی و داخلی معرفی می شود. هرچند جماعت دهات مهرآباد برای کوچیدن به منطقه دیگر آمادگی می‌گیرد و طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان در حدودش یگان نمود تعمیر و ساختمان اجازه داده نمی‌شود، همان اینجا ظاهراً نظر به مرکز نوبنیاد شهرک دربند به نظر خیلی زنده‌تر می‌نماید، زیرا مردم مدت 10 ساله‌ها در اینجا عمر بسر برده روزگارشان با مکان پیوند تاریخی دارد. بسیاری از مرکزهای سودای و خدمت‌رسانی اینجا فعال‌ترند. غیر از این در جماعت دهات مهرآباد طور شایع شده یک قطار مؤسسه‌های دولتی هنوز فعالیت دارند و در انتظار بنیاد بینای نو در مرکز نوی ناحیه هستند. غیر از شعبه فرهنگ ناحیه، مکتب اینترنت جمهوریوی کودکان یتیم ناحیه نورآباد یکی از آنهاست. از سال 2009 این جانب هیچ گونه تعمیر و ساخته نشدن بینای در سابق مرکز ناحیه آن را به یک مکان مانند کرده است که گویا وقت در اینجا باز ایستاده باشد. در کوچه هایش قدم زده گمان میکنید در 15 سال پیش قرار دارید. سیاحت در وقت اگر خواب و خیالی باشد اینجا آن را در واقعیت خواهید دید. یکی از مکان‌هایی که با وجود دیگر تعمیر نشدن و مشتریانش کم شدن، همان و مردم محلی این مکان را مقدس می‌دانند و هرگاه برای تناول خوراک به اینجا می‌آیند. چایخانه نورآباد است که زمان خیلی مشهور بود. این چایخانه نه تنها با فضای آرام و روح‌نواز خود، بلکه با چنارهای قدیمی نزدش شهرت دارد. چنارهای کهنسال که گویا روح تاریخ را در خود نگاه داشتند، به مکان زیبایی الهوگی می‌بخشند و آن را برای ساکنان محلی و سیاحان جالب کردند. غیر از این، نقش و نگار ملی چایخانه نیز خود یک تاریخ دیگر دارد. چایخانه کانسامولآباد تاریخش به حد کلان است. این تاریخ چنار حتی بیبی آخوند تا حاضر 1200 ساله از آمدن جناب عالی از سال 92 انمی ساختمان شد. ساختمانچویی که از طرف ولایت سوغد از سمرقند انمی ساختمان با ما ساخته دادن. تمام مهمانان که سیاحان که از طرف امریکا، انگلیا، یوگسلاویا، گرمانیا، پولشا میان قبول میکنه گذشته میروند. در نزد چنارهای قدیمی این چایخانه اکثر وقت مهمانان و سیاحان برای گرفتن عکس و نوارهای خاطروی جمع میشدند. حالا چایخانه مذکور با چنارهای قدیمی و نقش و نگار ملیش نه مکانی است که اینک به گوشه فراموشی رفته باشد، بلکه هنوز هم نشانه فرهنگ قدیمی منطقه می باشد. هرچند کوشش کردیم اما تقدیر آینده چایخانه را بعد کوچیدن جماعت دهات معین کرده نتوانستیم. خوب میشد با پاس خاطره چایخانه نورآباد کندکاری‌های ناتکراری آن را به منطقه نو کشانده در زمینه‌اش در شهرک دربند چایخانه نورآباد را دوباره احیا می‌کردند. نورآباد در برابر دیار کوهستان بودنش اینچنین ناحیه اگراری نیز به شمار می‌رود. کشاورزی ساحه افضلیتناک و مهم مردم روستایی محسوب می‌یابد. زحمتکشان ناحیه طول 9 ماه سال جاری در همه شکل‌های خواجگیداری که 55800 گکتار را تشکیل می‌دهد، در میدان 2043 گکتار غله‌دانگی و جواری مکه، 6377 گکتار کارتوشکا، 2138 گکتار سبزوات و 1828 گکتار زراعت‌های خوراک چاروا کشت کردند که نسبت به همین دوره سال گذشته زیاد میباشد. اقلیم ناحیه برای تشکیل قریب همه گونه نوع خواجگیداری موافق است. همزمان طور مشاهده کردیم در جماعت دهات مهرآباد یک نفر صاحبکار محلی با تأسیس خواجگی شخصی و پرورش نمودهای گوناگون ماهی، مرغ و خرگوش‌های ذاتی گوناگون مشغول است و نقشه دارد با زیاد کردن سرشماری آنها برای ساکنان و مهمانان شرایط خوبی خدمت رسانی را فراهم آورد. تصمیم گرفتیم که یک خواجگی ماهی پروری تشکیل کنیم. بغیر از ماهی مرغابی داریم، بعد زرگوش پروری داریم. زرگوش‌های بهترین آوردگیم برای پرورش
ای خودی رادیکاوکاز روسیه آوردگیم زرگوش برای نسلگیری. بعد گوشتش به حد گوشتی خیلی بالازت فایده آور مثال بهترین است. زیاده از 4 نمود زرگوش داریم برای پرورش. یکم داریم فلاندر نمیسکی پارودا میگن فلاندر تو 12 کیلو را میشه. بعد داریم فرانسوی باران داریم تو 5 کیلو 5.5 کیلو را میشه. خیلی بود بهترین زرگوش اهل به حد اهل. بود داریم که نمیسکی پیوستر میگن استراکاج بو وایش بو خیلی بو بازه بای سفیدی الچه های بو بهترینه وای. بو داریم بو بابچکا میگیم قای محلی خدمت سلکسیا کردگی های اون هم دوش داریم. واسه 20 میآیند خوجگی ها مثال خارجی ها میآیند تماشا میکنند ماهی میقپند میگیرند میروند چون آینده نیت داریم که شرایط فراهم کنیم که همین خارجی ها بیان همینجا خچو بقپند همینجا بپزند مثال بخرند که مثال خچو لذت دهان خچو بفهمند. ҷиҳати баландбардоштани сатҳи некӯаҳволӣ ва рушди сайёҳати аграрии ноҳия таъсиси чунин хоҷагиҳо бо шароити муҷаҳҳаз яке аз шартҳои муҳим мебошад. ноҳияи нуробод аз 7 ҷамоат иборат аст ки ҳар яке бо мавзеъ ва табиати нотакрори худ фарқ карда диққати сайёҳонро ҷалб мекунанд. барои тақвият бахшидани рушди деҳоти ҷумҳурӣ ва варзиш ва бо мақсади таҷлили сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми ҷамоату деҳоти ноҳияи нуробод корҳои созандагию ободонӣ бо маром идома доранд. ин рӯзҳо омодагӣ барои 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи мо ва дар назди муассиса майдончаи варзишӣ футбол аз тарафи соҳибкорон ва аз тарафи мардуми деҳаи лангар аз тарафи ҷавонон сохтмонаш идома дорад. боварӣ ҳаст ки чунин майдончаҳои варзишӣ агар сохта ба истифода дода шавад ҷавонон ба варзиш машғул мешаванд ва онҳо парчамбардори миллату давлат мегарданд. мо медонем ки бештари варзишгарон аз кӯҳистонҳо ҳастанд, аз мардуми кӯҳистон аст. мардуми кӯҳистон тани солим бадани солим доранд. чунин майдончаҳо бошанд онҳо ҳатман дар оянда як варзишгар як номбардори миллат мешаванд. ҳамзамон шоҳроҳи обигарм нуробод ки як қисми лоиҳаи муҳими рушди инфраструктураи ҷумҳурист дар доираи барномаҳои давлатии тоҷикистон дар марҳилаи охирини сохтмон қарор дорад. ин роҳ ки қисми муҳими шабакаи нақлиётии кишварро ташкил медиҳад ба беҳтар гардидани иртиботи ноҳияи нуробод бо дигар манотиқи ҷумҳурӣ ва ҳамсоякишварҳо мусоидат мекунад. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин роҳ на танҳо ҳаракати нақлиёт осон мегардад, балки имкониятҳои иқтисодӣ ба мисли тиҷорати сарироҳӣ, таъсиси нуқтаҳои хизматрасонӣ ва марказҳои савдо низ фароҳам меоянд. дар баробари роҳҳои асосӣ дар назар аст роҳҳои дохилии ноҳия низ таъмир ва васеъ гардида ба марказҳои деҳот ва мавзеъҳои зебоманзари ноҳия пайваст карда шаванд. ҳамин тавр ноҳияи нуробод бо имкониятҳои нотакрори табиӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ яке аз минтақаҳои калидии рушди тоҷикистон аст. бо мавриди амал қарор додани лоиҳаҳои нав дар самти сайёҳӣ, кишоварзӣ ва инфраструктур ин минтақа метавонад ба маркази ҷалби сармоягузорон ва сайёҳон табдил ёбад. барои амалӣ кардани ин ҳадафҳо татбиқи лоиҳаҳои нав дар самти сохтмони чойхонаю тарабхона, ширкату пойгоҳҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳо, баландбардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва ҷалби сармоягузорони дохиливу хориҷӣ зарур аст. ҳаминтавр чунин маълум гардид, бинандагони азиз, ноҳияи нуробод яке аз минтақаҳои таърихӣ аграрӣ буда метавонад бо инфраструктураҳои мавҷудаи сайёҳӣ ва имкониятҳои табиӣ, кӯҳиву кӯҳнавардӣ, агросайёҳӣ, табобатӣ, қайхронии обӣ, аспсаворӣ ба яке аз маконҳои маъруфтарини сайёҳии кишвар табдил ёбад. ва албатта барои ин мебояд мукаммалгардонии инфраструктур ва иншоотҳои нави хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ дар ноҳия бунёд карда шаванд. инҷо мерасем бинандагони азиз ба поёни нашри навбатии барномаи таҳлилии диёр. бо умеди саломатию, сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр.